дуюмин анҷумани офталмологҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дар мавзӯи масъалаҳои мубрами глаукома дар Тоҷикистон дар 3 ҷаласаи умумӣ ва 2 сексия ҷараён гирифта, дар кори он олимон ва табибони ватанию хориҷӣ оид ба бемориҳои гуногуни чашм табодули афкор карданд. Таъкид гардид, ки таи солҳои охир бемориҳои марбут ба чашм дар миёни сокинони касбу кори гуногун бештар гардида, баргузории ин гуна ҳамоишҳо барои дарёфти роҳу василаҳои тавбати он мусоидати зиёд мекунад. Дар маҷлиси умумии якуми анҷуман вакилон аз Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулон аз Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, роҳбарияти Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва дигар ниҳодҳои марбута иштирок намуданд. Дар қисми якуми анҷуман оид ба мавзӯъҳои аз анҷуман то анҷуман, дастовардҳои офталмологияи Тоҷикистон, ташкил ва рушди хадамоти глаукома дар Тоҷикистон ва ғайра маърузаҳо пешниҳод карда шуд. Ҳамчунин дар идома мавзӯъҳои баррасии равандҳои инноватсионӣ дар ҷарроҳии чашм, таърихи кафедраи бемориҳои чашми муассисаи давлатии таълимии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Аболӣ ибн Сино муҳокима гардид, ки дар ҳафти он баромадкунандагон маърузаҳои пурмуҳтаво пешниҳод намуданд. бояд гуфт, ки фаъолияти илмию навоварӣ яке аз меъёрҳои асосии муайян намудани дараҷаи рушду инкишофи муассисаҳои олии касбӣ маҳсуб меёбад. маҳз бо назардошти ҳамин омил, дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Аболӣ ибн Сино баланд бардоштани сатҳу сифати корҳои илмӣ ва дар амалии клиникӣ татбиқ намудани дастовардҳои муҳимтарини олимон ҳамеша дар маркази диққати роҳбарияти муассиса қарор дорад. ин аст, ки таваҷҷӯҳи устодони таълимгоҳ сол аз сол ба таҳқиқи самтҳои гуногуни илмитӣ бештар гашта, шумораи тадқиқотчиону пажӯҳишгарон то рафт меафзояд. ташкил ва гузаронидани анҷумани офталмологҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба масъалаҳои мубрами глаукома дар Тоҷикистон далели густариш додани равобити илмию амалии олимони ватанӣ ва хориҷӣ дуру наздик мебошад. ҳадафи баргузории анҷумани илмӣ ба вуҷуд овардани шароити мусоиди баҳсу мунозираҳои созандаи илмӣ бо олимону табибон ва фароҳам овардани шароити имкониятҳои озод ҷиҳати барқарор намудани робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории мутақобилан судманд бо пешрафтатарин муассисаҳои таълимию тавбатии хориҷи дуру наздик ва ворид намудани дастовардҳои тибби муосир ба амалияи тиб мебошад. дар идома резолютсияи анҷуман қабул шуд. қабули резолютсияи анҷуман барои ворид намудани дастовардҳои муосири олимони ватанию хориҷӣ ба амалияи илми тиб пешрафти соҳаи тандурустӣ ва солимгардонии ҷомеа мусоидат хоҳад кард.